ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, маърамат сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранбуда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор хеле мошинои арзон қабул кардем ки барои шумо пешкаш мекунем. агар шумо дар бошад ягон мошини фурӯшӣ, маърамат дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунед. дар имза навор ҳастем мошинои рӯй кардан Opel Sedan 169 зур, Opel Hatchback соятҳои серебристи, Opel Caravan дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ аз сервитураи Москва, мотоцикли фурӯшӣ дӯстони азиз ва Lexus 2008 сол бо нархи бениҳоят арзон. дутаи дигар Toyota Camry 2 SK аст ки бо нархҳои 81 000 сомонӣ аст. ва аст дутаи дигар Opel арзон ва аст дутаи дигар сечкаи арзон ки бо нархи 24 000 сомонӣ ва бо нархи 25 000 сомонӣ ки нархҳои сечкаҳо арзон аст. ва дӯстони азиз бо Daewoo Nexi бо нархи 7 000 сомон аст ки нархи арзон. ва курси имрӯза 119 сомонӣ аст. мегзарем ба қисми навории имрӯза. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F8 ки дар кузофи седан светои бутулка соли бори 1997 F8 ки сӯзишвориш газ бензина гази рачорам дорад. мотори 1.6 инжектора, коробкаш механика бадон ҳолати мошин мегад беҳтарина мошин. агар ягон Camry дан боша мега болои сумете алишам мекунам, ҳамин хел вариантам дора ва сумакиша мозӣ мегем. мошин 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 8 моҳи дигар дӯстони азиз тонировка 8 моҳ ҳуҷҷат 8 моҳ тонировка. мошин мега ягон камоди надорад дӯстони азиз. кондитсионерам мега дорад дӯстони азиз. салоншам тоза ка 4 дискови рамашка балонои ҳолати корӣ. нархи мошина мега 48 000 мегем. каунтари дигар мега муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз ягон Camry ду боша мегад алиш мекунем болоиш сум метиҳем. сумаки нархи мошин 48 та, каунтар арзон мешавад. хоб рақамҳои Россия рақамҳошон кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмида, шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳанд. хадавои падавои кардагар мега балоншо нав, моторшон мега 100% ягон расходам дорад. хоб дигар маълумоти пурра аз рақамҳошон. дӯстони азиз, шумо дам агар мошини фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира хоҳем ки дар канали мо реклама кардан, маърамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. маърамат рӯй кунед, реклама мекунем. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F8 ки дар кузофи Caravan универсал намхали свето соли бори 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонш мега нав аст. салоншам тоза ка дӯстони азиз, ҳолаташ мега хубай, тоқа сумкати мега фурӯхта мешавад срочная. нархи мошина мега 23 000 мегем. бо мега муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. 23 000 мега савдо муомилаи хуб мега дар назди капоти мошин мега мешавад. хоб ина каравани арзон кадомеш бода ки маъқул бошад, маърамат занг занем, бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, балонша пачкаи маърамат. дӯстони азиз, агар шумо мошинхар бошед, мақсад ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим бошад, дар комментария мо нависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо пешкаш кунем. мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо ҳам ба хотири меҳнатои мо лайкира занед, фаромӯш накунед. дӯстони азиз, кадомтон ягон реклама дошта бошед, маърамат рӯй кунед, реклама мекунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F8 ки дар кузофи Hatchback светои металли серебрист дӯстони азиз ки камтар сурата хира омада, телефоншон ҳам хел гирифта. Opel Hatchback соли бори 6 мегад 1998 соли 98 сол Opel Hatchback сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайсани мошин мега идеалай мошин бадон як даст гаштаги мошин, дасти як дедда як даст гаштаги мошин ам вагон гирифтаган чанд сола ки дасти як одам мегад гашти сай. Обшим 12 сол на нав хондум, соҳибаш ҳам хел нависта 12 сол пеш меқсад 12 сол дасти як одам гаштаги. дута электропакет дӯстони азиз, 10 моҳи дигар ҳуҷҷат, чашкаҳош мегад варид надорад, чихолакҳо задаги дӯстони азиз, салоншам тоза кай. нархи мошин мегад 35 000 сомонӣ аст мега соҳибаш бо каунтар муомила мешавад. 12 сола мега мошин мега дасти як одамда гашти сай. 10 моҳ ҳуҷҷат дӯстони азиз, дар пешаш электропакет. нархи мошин 35 та, муомила савдош мега дар назди капоти мошин. хоб промои рақамҳои тисели соҳиб шуда дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи Opel Hatchback фаҳмидан, маърамат занг занем. агар шумо дар ягон техника, ягон замин, хона, квартира, ягон мошин, ягон аппарат боша барои реклама кардан,
марҳамат рақамҳои барои реклама кардан 885 12 20 WhatsApp, Imo, Telegram пайваст дорад. 885 12 20 WhatsApp, Imo, Telegram марҳамат рӯй кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро аз ани фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд ки срочная аз территорияи Россия. Рено Логан, дӯстони азиз, номи мошинам хеле Рено Логан аст ки дар территорияи Санкт-Петербург. соли боришаш 2007 сол аст ки суишфориш бензини холӣ, мотори 4 литра, коробкаш механикае, сайстани мошин мега чотка мошини аз як бародари тоҷики хмона ки мошинча мега сода срочна мега Тоҷикистон мера мегад ба ҳам хотир мегад махсус мошина мефурӯшем. ҳамин хел маълумото. 4 та баллон мегад зимни пачка мега ҳуҷҷатош мегад тоза мегад, ягон камбуди мушкилӣ дар ҳуҷҷатош нест. Хадавой мегад нав кадага дӯстони азиз, салоншам тоза кай мошин мегад обшин соза дар дасти як тоҷики хмон гаштагӣ даем. нархи мошина мегад 210 000 рубл мегем, бо муомилаи хубам мегад мешавад. дӯстони азиз, номи мошин Рена Логан. хоб нархи мошин 210 000 рубл муомилаи хуб мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар Россия, яъне ки шаҳри Санкт-Петербургда қарор дорад. 210 000 рубл муомила ва савдои хуб мешавад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон ахираш 38 WhatsApp кор мекунад, ҳама рақамҳошо кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 74 иштам WhatsApp дорад. обшин ду рақамаи рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия ҳар дашта WhatsApp доранд. хоб бо муомила ва савдои хуб мекунад мешавад. срочна мегад Тоҷикистон мегад мошина Тоҷикистон мерем мега мошина мефурӯшем. хоб агар шумо даки маъқул боша агар маълумоти иловагӣ ой хоҳӣ ой дия мошин хоҳед агар шумо фаҳмида шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба панҷум эълони навбатӣ. дӯстони азиз, мотоцикли фурӯшӣ ҳастае ки 200 куба ки беҳтарин ҳолат дар Ямаха моtoцикл 200 куба беҳтарин ҳолат оригинал. ҳама ҷош кор мекард, поворотникош, аварийни, фарой, дални, ближни ҳамаш балонош ҳамаш нав аста. идеални состояния мегӯяд, ягон камбудӣ надорад. ҳамин хел маълумотро соҳибош пешкаш кардагиае. нархи мотоцикл мегӯяд 12 000 гуфтесиям бо арзонам мегӯяд мешавад, ё ки ба ягон мошинои советски Жигули 0607 боша мега алиш мешавад. дӯстони азиз, ҳамин хел вариант бошад пешкаш кунед. хоб мотоцикл айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт. 12 000 сомон аст, муомилаи савдои хуб дорад. мотоцикл дӯстони азиз беҳтарин ҳолат дар 200 куба аст обшин. парамои рақамҳои тисели соҳиб шуда дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. ягон 0607 боша мошини советски алиш мешавад. марҳамат вариантро пешкаш. мотоцикл беҳтарин ҳолат дар каска паска ҳамаш ҳаст. марҳамат дига маълумотча гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 асои баъдрон ки срочнаи соли боришаш 2011 сол суишфориш бензини холӣ. объем мотораш 3.5 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати резинои мошин, ҳолати корида дӯстони азиз балонаш суда аст. 4 дискаҳои худаш, инам хеле светои асфални дӯстони азиз, хеле свето, обши светои беҳтарин, салоншам тоза, обши мошин мега соза. нархи мошина мега 110 000 мегем. дӯстони азиз, бо аки хай намедонам арзон мекунам ки иша нагуфтан соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 110 000 сомон аст. рақамошон аст мегафон ва рақамҳои WhatsAppшон. кадоми шумо даки маъқул ки боша бо занг занед маълумотои пурраша гирем. монитор, панитор, кондитсионер, электропа, коробка автомат, салоншам тоза кай мошина расходча нагуфтан. агар ки шумо рафта бинен ба шумо ҳамаш бо фаҳмо мешавад. марҳамат дига маълумотои пурра ва аз рақамошо дӯстони азиз фақат лайкҳоро занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Lexus RX серияи соли бароишаш 2008 сол. суишфориш газ бензин, моторош мегӯяд 3.5 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировкаи мошин мегӯяд буҷдагия. мошин тозакай хай мумкин ки бо расход дошта бошад. дӯстони азиз, хел нархода редка мешавад. 2008 соли нархи мошин ҳамагӣ 110 000 сомонӣ мондага. нархи мошин мумкин ки дар сатҳа театрона мумкин арзонтарам мумкин гирем. 2008 сол ками кам 140 000 130 000 боланд. хай намедонам ака ки барои чи мошинча арзон монданд. 110 000 сомон нархша ҳамин хел гуфтанд. 110 000 сомон мошин дар шаҳри Душанбе. рақамҳои мегафони дастишо ва рақамҳои WhatsAppшон дӯстони азиз. танировкаш пуштага ҳолати балоншам средня дискаҳош ва кондитсионер пансер дига кафмото дӯстони азиз. хоб ягон саволтон бошад дига маълумотча аз рақамошо гирем. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry 2 SK мегӯяд соҳибшон бо нархи бениҳоят арзон. дӯстони азиз, светои серебристи металлик, яъне ки свети нуқра. Camry 2 мегӯяд SK мумкин кард, яъне ки мақсад заводское намедонам маълумотча соҳибаш пешкаш кардаем.
соли бори 2008 сол сӯзишвориш бензин мотор 2.4 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ аст. Дӯстон азиз маълумотша эска наистагиан. нархи мошина мега 81000 сомон аст. Дӯстон азиз акр намедонам мумкин нархи ахиронша арзон меша намеша. Ин наша бухтон агар маъқултон боша бо занг зада мепурсем фақат одамони харидоре ки сумшо налиш боша алиш палиш намеша тоқа суми холӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. Рақамҳои мегафони соҳибшунад. Дӯстон азиз илтимос акара беҳуда норад накунед, фақат одамони харидор 81000 сомон аст. 2008 сол эска маромад занг занед. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкиро занед, фаромӯш накунед. Дӯстон азиз ва агар имконият бошад силкаи навори моро дар дигар сайтҳо ҳам силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia астае ки бо нархи арзон светои сафед срочно. соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созе фақат ки як косметический коробшим як краска мега ҳамин хел маълумот. нархи мошина мега 7000 мега бу ҳамира мега савдо мекунем мега срочно сум дар кураем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки шаҳраки левакан дӯстон азиз яъне ки обшим дар ноҳияи сарбанд айни ҳол мошин қарор дорад. 7000 сомони аст. бо камтар дига мегӯяд муомила мекунем фақат расход як косметический кор. рақамҳои соҳибшон дар поёни видео ахира 84 кадоми шумо дар ки маҳқул ки бошад занг занед бештари маълумотша гиред. дӯстон азиз шумо дар ягон мошини фурӯшии хона замин квартира боша барои реклама кардан маромад рӯй реклама мекунем. лайкҳоро занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдорон ки сечка бо нархи арзон срочно. соли бори 1995 астае ки сӯзишвориш газ бензине мотор 1.8 литр коробкаш механикаи мошин мегад ҳолати хуби техникӣ дорад яъне ки хароши састяни наиса соҳиб шуд мошин мега соза не ки нархи ахироша ҳозир ҳамаша мегем. дута электропакет дӯстон азиз люк дора мегад кор мекунад мотор мега соз дӯстон азиз коробка соз мегад кузовфуш мегад қати салом мегад 100% дӯстон азиз мақсад ки меличовка хай кор дора худон хоин мекунад хоин намекунед. нархи мошина мега 23000 аст. нархи ахироша дига ягон сомон арзон намешавад дӯстон азиз. нархи мошин 23000 сомон аст. нархи ахироша як сомон арзон намешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хурҷанди Бостонӣ. инами нарх ахирон шуд кадоме ки агар шаҳри Хурҷан рафта то мошина рафта аз онҷа меёра. мошин ахирон нарх 23000 сомон аст. рақамҳои соҳибшон аст кадоме шумо дар ки маҳқула ҳам хел суми тайёр ки дод нархи ахираш маромад метавонед занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. бояд ага аст баъдорон ки Mercedes-Benz C-класс сечка бо нархи арзон срочно светои золотистӣ. соли бори 1994 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.8 литр коробка механика мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза мотор 1.8 литр аст. коробкаш механика мулат ҳолати мошин соз. нархи мошина мега 26500 мегем бо камтар дига мега муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт Душанбе да. рақамҳои мегафони соҳибшон инашам тоқа суми холия мегад камтар муомила мешавад. дӯстон азиз ҳам хеле нархҳо ҳам хеле сечко фақат дар канали мо ёфта метавонед нархҳои арзон ки редка меғалтанд фақат ки ҳам хеле сечко дар канали мо тамошо кардан метавонед. кадоми шумо дар ки маҳқулай успед кардем сечкара харида ки успед кардем мекунед накунед бо навори ояндара бошад мекунед то видеои нав бурорем. дӯстон азиз ягон реклама боша маромад рӯй кунем дар рақамҳои боло буда 20 мо реклама мекунем. ин буд навори видеои мо то видео